Jingle bell, jingle bell, jingle bell, diling. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, diling. Муҳтарам бобои барфӣ. Не, амаки бобои барфӣ. Муҳтарам амаки бобои барфӣ. Ассалому алайкум. Номи ман Зулол. Ман хела бачаи хуб. Имсол ман ягон беодобӣ накардам. Ба ғайр аз он ки саги ҳамсоямонро куштам. Айби ман не, айби худи саг. Вақти дуздӣ даромаданам баланд акоҳ зад. Дар соли 2019 ман аз гуфтаи калонсолон набаромадам. Фақат бобои мӯйсафедамро 7 борак падарлаънат гуфтам. Тамом. Бобои барфӣ, дар соли нав ба мо хона тӯҳфа кун, ки падарам маро барои он ки хонаамонро сӯзондам ҳар рӯз ҷанг мекунад. Бобои барфӣ, ҳамаи гуфтаҳои ман дар ин варақ ҷо намегирад. Ман як рӯйхати алоҳида карда мефиристам. Ҳатман ҳамаи тӯҳфаҳои моро фирсон. Ба бародари хурдаам велик нахар. Ӯ велик савор шуда наметавонад. Ман дастонашро шикастам. Бобои барфӣ, ман умедворам, ки ту аблаҳи бепадар нестӣ ва ҳамаи гуфтаҳои маро дар соли нав меорӣ. Агар наорӣ, очаи зоратро дар пеши чашмонат нишон медиҳем. Боз акои калониам блогер. Подписчикошо бисёр кун, ки мана шарманда накунад. Хай, бобои барфӣ. Бо эҳтиром, набераи беҳтарини ту Зулоли хурдакак.